салом дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мо. Манам бо шумо овораи 9 километр. бародаро, барои шумо имрӯз ман як канала тавсия метам ки канал Зверай дорои 2000 подписчик дора, монетизация дора, пин-код дора, налог дора, сообщества дора ва промой эфир дора ва дар шотуш пул дора. шахсоне ки мехоҳанд ки канали анха тайёра бухарен кору бора фаъолията дар YouTube пешравӣ кунен, бас инами рақамода занг бизанен, канала бигирен ва видеора партен ва аз YouTube сум кунен ва зиндагитона 260 градус то бутен. гуфти конкурсчико на ки канали моро бигиред, зиндаги 260 градус не 270 градус то мехна. барои ичко канако ҳунари хита видео мекунӣ, месанҷӣ, мепартоӣ, монтаж када, хушрӯ када ва сума аз YouTube кор мекунӣ. просмотра биги, сума кор кун. фақат видеои континенти хуб як соҳада қоидави бемаъненеу ба маъне када партоен ва сума аз YouTube кор кунен. одамое ки дар YouTube ҳавас надорен, шумо метавонед я лайк монену бигзаронед, видеоро далши биред. аммо одамое ки мехоҳанд ки популяр нишен, блогер шен, ҳавас дорен дар YouTube, бас шумо аз дигаро ягон камӣ надорен. шумо ҳам метавонед ки блогерӣ кунед ва аз YouTube сум кор кунед. ҳози замона пеш рафтисай, мо аз дигар одамо ягон камбудӣ надорем. ҳама дар YouTube сум кор кунед, шуморо метавонед дар YouTube сум кор кунед. фақат ҳунарта нишон бите, сума кор кун. барои и азоб накашӣ, канали тайёра бихар ва пешравӣ кун. канали тайёр наметавонӣ харида, метавонӣ канали 1000 подписчика бихарӣ. аммо ман шумода тавсия наметавонам ки канала айнол бигирен ва пеш барем, барое ки ҳозир подписчика ҷамъ карданаш қинай. имрӯз 10 та ҷамъ мекунӣ, пага гирехтиян, пага дига 20 та ҷамъ мекунӣ, бо 10 таш гирехта, ҳам хеле намешавад. ин кор уже несерьёзно. ҳамин канала 1000 болоша бихар ва пешравӣ кун. ҳамин хеле канало дорем, 1000, 2000, 3000, 4000 то 38000 подписчикаро дорем канал, чи монетизация, чи бе монетизация, ҳамаша мо дорем. ин рақамода занг ки задӣ, ҳамаша мегаанда, нархош хати, саволош хати, ҳама ҷавобош хати мегирӣ, посухи хатро. фақат дар YouTube ҳавас доштан дар кор ки сума кор кунем, шарақ доллар, евро, сомониро мегирем. фақат чико кана кор, видео. ҳеч ки натонисти, мерам я манзараи хушрӯро 3 минут сиёнка мекунам, мепартомаш дар канал. бо мерам як ҷои дига, я лави ҷувор мекунам, я лави дайрочаро сиёнка мекунам, хушрӯак мепартом. ё ки мерам любой магазин нархи наворо сиёнка мекунам, мепартом. одамо як нархи наворо намедонанд, ҳамҷа нигоҳ мекунанд. як ҷоро суроғ мекунам, хонаи фурӯшӣ дорем, мерам сиёнка мекунам, хонаи фурӯшӣ гуфта мепартом. садҳо континентҳо ҳастанд. мошин бозор мерам, бозори гов мерам, хурӯз бозор мерам, любой ҷода ҳастанд континенти хуб ки кору фаъолияти дар YouTube пеш баред. фақат ҳавас доштан дар кор, гуфти орусо ки жилани доштан дар кор, ҳаракат кан дар кор. хеле не ки канала гирифтиу беисти бугӯи канал кай просмотр кар. канала бояд гирифти ҳаракат мекунӣ, меҳнат мекунӣ, видео мепартоӣ ки сум кор кунад. ҳамин чанд қа видеоро фириди YouTube ҳамон хатира дӯст медора, ҳамон просмотрро бисёр мекунад ва ҳамон қа сум туда бисёртар метавад чем дигаро. барое ки ту бисёр меҳнат мекунӣ, бисёр видео мепартоӣ, YouTube туро дӯст медора. ранги мо кадомида видеои мо маъқул шуда боша, лайка мезанем, инами канали мо да подписация мекунем, ай видеои оянда бахабар мешем ва колокольчика гирон мемонем. ҳамата бурдвориҳо ва пешравиҳо. саломат бошед дӯстон.